тайёрӣ ба даъвати ҳарбии тирамоҳӣ оғоз шуд. Вазорати мудофиаи Тоҷикистон тайёриро ба даъвати ҳарбии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон оғоз намудааст. Бо ин мақсад дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишварамон чорабиниҳои пеш аз даъватӣ гузаронида мешавад. Тавре дар маркази матбуот ва иттилоъоти Вазорати мудофиа хабар додааст, иқдоми мазкур бо мақсади роҳ надодани камбудиҳо зимни даъвати ҳарбии тирамоҳӣ ва ташкили кори пурсамари комиссияи даъватӣ роҳандозӣ шудааст. дар ҷаласаи мушовараи вазорат пеш аз муҳлат иҷро шудани нақшаи даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон аз ҷониби масъулини вазорат чун пайки хуби афзоиши ҳисси баланди масъулиятшиносии ҷавонон ва волидони онҳо барои ҳимояи марзубуми кишвар арзёбӣ гаштааст. Гуфта мешавад, ки зимни ҷаласа ба масъалаи интизоми ҳарбӣ ва пешгирии ҷинояткориву кирдорҳои коррупсионӣ дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон диққати махсус дода шавад. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вебгафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.